ассалому алайкум хонандагони азиз, инак амалҳо бо касрҳо ҷамъ, тарҳ, зарб ва тақсим. ҳангоми гуфтем махраҷаш якчела суратҳо ҷамъ мешавад. Бо мисол мо нишон медиҳем. Мисол 7 ҷамъи 5 тақсими 2 баробар мешавад 12 тақсими 2. дар мавриде ки адад тақсим мешавад мо тақсим мекунем. ва ҳолати тарҳ махраҷҳо якхела бошад, бетағйир нависта мешавад, сурат тарҳ карда мешавад. 7 тарҳи 5 тақсими чанд 2 баробари 7 тарҳи 5 2 тақсими 2 баробар аст ба 1. ҳангоми зарб сурат ба сурат зарб мешавад, махраҷ бо махраҷ. нигоҳ 7 кара 5 чанд 35 2 кара 2 4. ва охир омадем ҳангоми тақсим, яъне ки ҳангоми тақсим касри якум бетағйир нависта мешавад, касри дуюм чапа, яъне ки ҷои сурат ва махраҷ иваз мешавад. яъне 7 тақсими 2 ро бетағйир менависем, зарби 2 тақсими 5. дуруст? пас нигоҳ мекунем ки 2 ба 2 ихтисор мешавад, онҳоро ихтисор мекунем, мемонад чанд 7 тақсими 5. ташаккури зиёд ба диққататон.